давоми гуфтори повести Одина боздид. Одина аз тарафи арбобкамол бим дошт. Бинобар ин рӯзона рӯи рост ба қишлоқ даромаданро ба худ салоҳ надонист. ба фурӯ рафтани офтоб ҳоло тахминан 3 соат вақт монда буд. лекин ин 3 соата интизорӣ барои Одина аз ҷодии 3 сола душвортар меомад. Одина гӯё ташнае буд ки дар лаби дарьё аз обаш маҳрум кардаанд, ё гуруснае буд ки дар пешаш табақи ошу даҳонашро баста нигоҳ медоштанд. Одина ки боз касе дида намонад, дар паси харсанге хобида буд. ду чашмашро аз офтоб намеканд. офтоб он офтобе ки ҳар рӯз ба баромадани худ аз сари Одина ғаму андӯҳои шабонаро қадре дур мекард, он офтобе ки ҳар шаб бо фурӯ рафтани худ ба фурӯ рафтани Одина дар ғаму ғусса сабаб мешуд, имрӯз ба Одина таъсири чаппа медод. имрӯз Одина офтобро дӯст намедошт ва фурӯ рафтани ӯро аз ҷону дил хоҳиш дошт. лекин офтоб дар роҳ рафтан шитоб намекард ва ба андешае ки дар дили Одина буд ҳеҷ парвое надошт. оқибат ба оҳистагӣ бошад ҳам офтоб дар паси кӯҳ пинҳон шуд, лекин шӯълаи вай ҳанӯз дар теғи кӯҳи тарафи муқобил пар пар карда намоён мешуд. аммо ин шӯъла монанди шӯълаи ҳаррӯзаи офтоб намуди хубе надошт, балки монанди шӯълаи шамъҳои сари мазор ғаму андӯҳ пошида меистод. оқибат офтоби толеи Одина баромад. дунё ба назараш равшан шуд, чунки офтоб охирин шӯълаи худро аз теғи кӯҳ гирифта ба уфуқ фурӯ рафта дунёро дар зери пардаи торикӣ андохта буд. дуруст аст ки барои Одина рӯзи хушбахтӣ ё шаби бадбахтӣ будани имшаб ҳанӯз маълум набуд, лекин соати маълум кардани хубӣ ё бадии оянда ва халос шудан аз ин дақиқаҳои ҷудогонаи биму умед наздик расида буд. хар ҳам гӯё аз мақсади Одина хабар дошта бошад, пас аз сер кардани шикамаш бо торик шудани дунё ба пеши харсанг омада барои саворӣ тайёр шуда истода буд. Одина хурҷину кулворашро ба хар бор карда дар муддати ин сафар танҳо ҳамин шаб худаш ҳам ба болои вай савор шуд, чунки ҳарчи зудтар ба манзил расиданро мехост. хар ҳам ки 3 соат боз пайваста чарида дам гирифтааст, хеле чолокона қадам мезад. лекин Одина ки зудтар агар мумкин бошад парида рафтанӣ буд. ин рафтори харро хеле сусту оҳиста мепиндошт. бинобар ин аз хар пиёда шуда ба сағраи вай якду халачӯб зада худ аз дунболи вай давид. аммо аз ин ҷо ки пойҳояш дар ин чандрӯза пиёдагардии кӯҳистон обила зада буд, баробари хар роҳ рафта наметавонист. ночор боз ба хар савор шуд. баъд аз чанд қадар роҳ рафтан боз дилаш тангӣ карда ба мақсади зудтар рафтан пиёда шуд. ба ҳамин тариқа даме савора даме пиёда шуда ба раҳсипорӣ ҳавлии худ расид. дар хона биби Оиша дар ҷогаи худ ёзида гап мезад ва Гулбибӣ ба суханҳои ӯ гӯш дода пойҳои ӯро мемолид. агарчи ин суханҳо он гуна суханҳое буданд ки Гулбибӣ ҳар шабу рӯз инҳоро гашта баргашта мешунид, боз ҳам аз шуниданаш дилгир намешуд, балки толибу роғиб шуда мешунид. зеро биби Оиша ҳамеша дар бораи Одина мегуфт. бештарини ин суханон ҳикоя ва таъсири хобҳое ки биби Оиша дар бораи Одина медид. чунон ки бештарини хобҳои ӯ духура буд,
ки хоби шаби гузашта дидагиаш ҳам ду тараф дошт, яъне ҳам ба хубӣ ва ҳам ба бадӣ таъбир кардани он мумкин буд. Шабонгоҳ дар вақте ки биби Оиша бо Гулбибӣ хобида буданд, гӯё дузд ба хона даромадааст. биби Оиша: ту чӣ гуна дуздӣ, ки ба хонаи камбири бепарво пахш карда даромада беҳуда метарсонӣ, гуфтааст. Дузд дар ҷавоб: ту як гавҳари бисёр қиматбаҳо дорӣ, ки вай ба ман дар кор аст, гӯён худро ба тарафи Гулбибӣ партофтааст. вақте ки биби Оиша бо ҳазор тарсу ларз чароғро даргиронда менигарад, ки вай дузд набуда одинаи худаш будааст. биби Оиша ин хоби худро имрӯз чандин бор ба Гулбибӣ ҳикоят карда бошад ҳам, боз вақти хоб як бори дигар нақл карда дар бораи таъбираш гуфт: тарафи хуби ин хоб ҳамин аст, ки одина ба зудӣ расида меояд, аммо тарафи бад ҳам дорад, ки аз вай худо нигаҳ дорад. биби Оиша тарафи бади хобро ба Гулбибӣ нагуфта бошад ҳам, худ ба худ меандешид: аҷаб нест, ки яке аз душманон ба қасди Гулбибӣ дуздвор пахш карда дарояд ва Гулбибиро, ки ҳаққи ҳалоли одина ҳаст, соҳибӣ кунад. ба ин муносибат он нохалаф дар хоб ба назари ман ба сурати одина намоён шуда бошад. дар ҳамин вақт аз дар садои пое шунида шуд. биби Оиша, ки мабудо тарафи бади хобаш рост набарояд гуфта меандешид, як қад парида Гулбибиро нихта карда ба баромадан аз дари дигар ишора кард. ин вақт одина аз дари пойгаҳ ба хона даромада буд. биби Оиша ба ҳавли ҷон аз ҷой ҷаста: ту кисти дар хонаи як кампири бенаво дар ин вақти шаб чӣ кор мекунӣ? гӯён фарёд зад. одина мулоимона гуфт: модарҷон, натарс, ман писарат Одина ҳастам. овоз дода ва Гулбибӣ будани каси аз дари боло берун баромадаро дониста, аз хавотирҳое, ки дар роҳ андеша мекард, фориғ шуда қадре ором гирифт. лекин барои Одина як хатари дигар рӯй дода буд. чунон ки бо шунидани писарат Одина, биби Оиша вой гуфта беҳуш афтода буд. инчунин садои ба замин афтодани Гулбибӣ ба таги дар рост истода ҳам шунида шуд. дар ҳақиқат ин дақиқа хоҳ барои Гулбибӣ бошад, хоҳ барои биби Оиша дақиқаи таҳлуканоке буд. аз рӯи одат хурсандии аз ҳад зиёд, ногаҳонӣ ва инчунин тарси сахти нохост рӯйдодаи сустдилона сабаби ҳалок мешавад. биби Оиша ва Гулбибӣ бошад, ҳардуи онҳо як дақиқа ҳам ба тарси сахт ва ҳам ба шодии аз ҳад зиёд бархӯрда буданд. ҳар чӣ бошад, аз кушодаву пӯшида шудани дари боло маълум буд, ки Гулбибӣ худро ғун дошта гирифтааст. аммо биби Оиша ҳанӯз беҳуш хобида буд. Одина ба халос шудани Гулбибӣ аз таҳлуқа далерӣ пайдо карда, саросима шуда наистод, пойгаҳро дастдаст карда, мундии обро ёфта, аз вай чанд каф об гирифта ба рӯи модаркалони худ зад. биби Оиша бо таъсири оби сард ба худ омад. тарафи хубии хобаш рост баромад, гӯён нури дидаи худ Одинаро дар бағал кашида, соате ба ҳой-ҳой гирьяи шодӣ сар кард. баъд аз он гугирд зада чароғи сиёҳи худро даргиронд. чун чашми биби Оиша ба Одина афтод, дигар бора дасти ларзони худро ба гардани ӯ андохта, сару рӯяшро мебусид ва лабонашро мемакид. танҳо ин бусаҳо ҳар қадар ки гарм ва ҳар қадар ки муҳаббатомез буданд, ҳамон қадар ҳам хушк буданд. бечора кампири 70-соларо аз ин хурсандии ногаҳонӣ кому забон хушк шуда буд.
лекин ашкҳои шодӣ ки аз чашмони ӯ пайваста мерехтанд сару рӯи Одинаро тар мекарданд, ба андозае ки гоҳ-гоҳ ба остини пок кардани рӯяш дар кор мешуд. биби Оиша вақте ки қадре ором гирифт, саргузашти 3 солаи худро ва ҳуҷуми арбобкамолро ягон ягон ба Одина ҳикоят кард. Одина ҳарчанд шарм медошт, лекин аз ин зиёда тобоварӣ карда натавониста аз аҳволи Гулбибӣ пурсон шуд. биби Оиша гуфт: шукр, Гулбибӣ саломат аст. дар воқеъ ман ӯро ба сабаби дидани ту фаромӯш кардам. гӯён аз ҷо хеста берун баромада Гулбибиро ба хонаи дигар гузаронида хобонид ва бозпас омада ба сухани худ давом карда гуфт: ман мехоҳам ҳарчи зудтар номзадатро ба дастат супорам. танҳо ҷанҷоли арбобкамолро яктарафа кардан дар кор аст. бо Гулбибӣ ки номзади туст ва ба зудӣ зани ту хоҳад шуд, то рӯзи никоҳ вохӯрӣ карданат мумкин нест. пештар ту ва ҳам Гулбибӣ хурдсол будед. диданатон якдигарро зарар надошт. акнун ҳарду ҳам қадрас шудаед. ба расми мардум риоя карданатон дар кор аст. ҳарчанд ин танбеҳ ба Одина ва ҳам ба Гулбибӣ ки аз паси биби Оиша зуд гашта омада ҳама суханҳоро аз паси дар мешунид, бисёр душвор буд, вале чӣ бояд кард? расми бобоӣ ҳамин аст. хуб, ин кор саҳл аст, агар зиндагист. ба зудӣ ба ҳамдигар хоҳанд расид. танҳо масъалаи арбобкамол масъалаи басе мушкил аст. аз ин махлака ба зудӣ халос шудан лозим аст. бо вуҷуди омадани ҳамаи орзуҳо ҳам ба ҳамин мавқуф аст. набираву модаркалон имшабро бо суҳбат рӯз карданд. табиист ки Гулбибиро ҳам хоб намебурд. бо шунидани овози рӯҳафзои Одина айёми фироқи гузаштаро талофӣ мекард. мурофия. Одина имшаб тамоми шаб агарчи бо модаркалонаш суҳбат дошт, ҳавосаш тамом ба масъалаи арбобкамол банд буд. ҳарчанд андеша мекард, роҳи наҷот намеёфт. охир ба худ андешид: маросими тӯю ҳеҷ гоҳ махфиёна ва ҷогоҳӣ нахоҳад шуд. ҳарчанд дар хона пинҳон монам, охир мебояд ки як рӯз ба берун бароям ё ин ки боз бо ёру диёр хайробод гуфта аз висоли Гулбибӣ дил канда ба вилояти ғурбат биравам. лекин барои ман ҷон кандан, назар ба дил кандан аз Гулбибӣ осонтар аст. он беҳ ки ҳарчи бодобод ба майдон бароям ва ҳарчи пеш ояд бубинам. шояд ки роҳи наҷот ҳам дар ин миён ёфт шуда монад. Одина баъд аз муҳокима чоштгоҳӣ ба кӯча баромад. ба масҷид рафта мулло Хокироҳро ки имоми он ҷо буд дид. мулоқот кард. қадре қанду чойро раҳовард гӯён ба ӯ пешкаш намуд. ҳоҷат набуд гӯён. имом қанду чойро гирифта дар ҳаққи Одина дуо карда ва ба арвоҳи падараш фотиҳае хонд. баъд аз он аз хубиҳои садақаву эҳсон шарҳҳо дод. иборатҳои арабӣ нақл карда маънидод менамуд. дар охир гуфт: 2 шаб шуд, падаратро дар хоб дидам. ҳарду рӯяш монанди себи сурх метофт. дар бараш либоси сафеди нав ва дар сараш дастор буд. ба ман наздик шуда, ба ман қадре қанду чой дода: домуло, дар ҳаққи Одинаи ман дуо кунед ва дуои шумо дар ҳаққи вай албатта қабул аст, гуфт. ҳоло ки мебинам ҳамин қанду чой ҳамин буд ки падарат дар хоб ба ман дода буд. аз ин маълум мешавад ки аз рӯи башорати арвоҳи падарат дуои ман ҳам дар ҳаққи ту қабул аст. албатта мулло Хокироҳ
ин дурӯғҳоро барои рӯсиёҳӣ андак қанду чой бофта буд. ба ҷои Одина дигар кас мебуд, эҳтимол ин афсонаро бовар мекард. аммо аз он ҷо ки фикри Одина дар зовуд дар миёни коргарон, хусусан дар ҷамъомадҳое ки ба муносибати инқилоби феврал шуда буд, кушода гардида буд, ба пастҳиматӣ ва дурӯғгӯии имом дарун ханда мекард. лекин аз ҷиҳати маслиҳати худ дар зоҳир суханҳои ӯро бовар кардагӣ бар ин сар меҷунбонид. Одина дуои домулоро гирифта бозгашта ба хонаи худ рафт. Домуло ҳам баъд аз озод кардани Одина ҳеҷ фурсат нагузаронида рост ба пеши Арбобкамол рафт ва гуфт: муждагонӣ бидеҳ ки Одина омад. акнун вақти он аст ки ҳаққи худро аз ин гурезпо ситонӣ. лекин ҳар вақт ки ҳаққи худро гирифтӣ, ҳаққи маро низ фаромӯш макун ва давлатат бо зану бачагон як дег ҷӯш кунем. Арбобкамол имомро бо бале оре хурсанд карда, писараш Ибодро фармуд ки савора рафта мулло марди худоро ноиби қозӣ аст ёфта биёрад, то ки дар ҳамин ҷо ба пеши ӯ масъаларо тамом кунанд. зеро ӯ ба хубӣ медонист ки агар кор ба пеши худи қозӣ равад, аз ду тараф хароҷоти бисёре шуда боз масъала муғлақ хоҳад монд. Ибод мувофиқи фармоиши падараш аспро савор шуда қишлоқ ба қишлоқ ноиби қозиро ҷустуҷӯ мекард. охир ӯро аз як мурдахона ёфт ва шабонгаҳ ба хонаи худ овард. имшаб ба хонаи Арбобкамол калоншавандагони деҳа, имом мулло Хокироҳ ҷамъ шуда маслиҳатҳо карданд ва зиёфатҳо хӯрданд. дар бораи кори Одина чунин қарор доданд ки пагоҳӣ Одинаро ба пеши масҷид меоранд. ноиби қозӣ бандӣ карданашро амр фармуда ӯро метарсонад. сонӣ калоншавандагон миёнаравӣ карда корро ба ин тариқа сулҳ мекунанд ки Одина то тамом шудани ҳаққи Арбобкамол ба ӯ хизмат карданро ба гардан гирифта аз забони худ хат медиҳад. хизматонаи ноибу муҳронаи қозиро ҳам аз Одина меситонанд. мувофиқи ин қарордод, пагоҳии рӯз Одинаро талаб карда ба дари масҷид оварданд. ҳамроҳи Одина Сангин, ки имрӯз барои хабаргирии аҳволи тӯи Одина омада буд, омад. лекин масъалаи машҳури тоҷикон ки мегӯянд: ман омадам ба дилхушӣ, аз пеш баромад ғӯзакашӣ, дар бораи Сангин чун аз моҷаро нияти тӯй омада, аз болои ҷанҷол баромад. Сангин чун аз ин моҷаро хабардор буд, ба Одина гуфт: хуб шуд ки ман омадам. гумон меравад ки ин нобакорон туро хеле ташвиш доданӣ ҳастанд. дар ин бора шояд ба ту ёрӣ расонда тавонам. сухан кӯтоҳ Сангину Одина ба дари масҷид омада истоданд. ноиби қозӣ мувофиқи сохтакории шабонаашон Одинаро ба шиддат коҳиш кард. ӯро дузд, моли мардумхӯру гурезпо номида нафрин мекард ва бандӣ карданашро амр фармуд. имоми деҳа чун шахси ислоҳкоре ба миёна даромада гуфт: Одина ба ҷаноби ноиб хизматонаи дуруст диҳад ва ба Арбобкамол ҳам хати иқрорӣ ки то тамом шудани қарзаш аз хизмати ӯ гардан наметобад, ҷаноби ноиб ҳам аз гуноҳи гузаштаи ӯ даргузарад ва кӯтоҳии ӯро ба бачагию камтаҷрибагиаш ҳамл намуда, муҳронаи ҷаноби шариатпаноҳро аз Одина гирифта корро тамом кунанд. ноиби қозӣ мулло марди худо гуфт: не, намешавад. магар мамлакат беҳоким аст? ин гуна бачагони худрас бояд ки ҷазои сахт бинанд, то ки ба дигарон ибрат шавад.
калоншавандагони деҳа гӯё ба имом ёрмандӣ карда савобдиди ӯро маслиҳат донистанд, хизматонаи ноиби қозиро бо як тӯб чит қарор доданд ва аз ноиб илтимос карданд ки аз Одина даргузашта барои арбобкамол аз забони ӯ хати иқрорӣ бинависад ва барои муҳронаи қозӣ ҳам ҳар чӣ муносиб бинад биситонад. Сангин дид ки кори Одина бад мешудагӣ бар ин чите ки меравад садақаи сар. Танҳо душворӣ дар ин ҷост ки Одина то охири умраш ба ғуломи арбобкамол мемонад. Чораи андешида фаврӣ худро дар миёна андохту ноиби қозиро имое карда ба гӯшае бурд ва гуфт: ҷаноби ноиб, як тӯб чит ҳаққи ҳалоли шумост. ғайр аз ин як ҷуфт кафшу як рӯймоли фарангӣ ҳам аз Одина гирифта ба шумо медиҳам. коре кунед ки Одина аз дасти арбобкамол раҳоӣ ёбад. ин кор душвор аст, гуфт ноиб. танҳо ба хотири ту як кор мекунам, лекин бояд ба сари ваъдаат истодагӣ кунӣ, вагарна ҳамроҳи Одина туро ҳам бандӣ хоҳам кард. худо якто гап якто, хотирҷамъ бошед, гуфта сангин дили ноибро ба қасам пур кард. ноиб даррав аз забони Одина маҳзари дафъӣ навишт. назар ба ин маҳзар Одина ба даъвои арбобкамол дафъ мегӯяд, ба ин тариқа ки санади аз забони биби Оиша аз ҷониби Одина навишташударо Одина иддао мекунад ки таблис аст. ғайр аз ин худ аз арбоб музди хизмати 3 солаашро талаб мекунад. арбобкамол ба зами ин ки ба Одина 3 сола ҳаққи хизмат бидиҳад, аз ҷиҳати таблискориаш гунаҳгор шуморида ба ҷазои сахт мустаҳақ шавад. ноиб маҳзарро ҳозир карда ба пеши ҷамоат хонд. ҳама дар ҳайрат афтоданд. ноиб гуфт: акнун масъала ранги дигар гирифт. бояд ман арбобкамолро ҳам ҳамроҳи Одина ба қозихона бубарам, то дар миёни онҳо худи қозии ислом ҳукм намояд ва таблискории арбоб тафтиш карда шавад. арбобкамолу калоншавандагон диданд ки кор душвор шуд, миёни худ машварат карда қарор доданд ки ҷанҷоли арбобкамол ва Одина маҷонаи ибро шавад ва ҳарду ҳам аз сари даъвои худ бе ҳеҷ даргузаранд. хизматонаи ноиб ва муҳронаи қозиро ҳам ҳарду баробар диҳанд. мувофиқи ин қарордод аз арбоб як гӯсфанди чорӣ гирифта ба ноиб пешкаш карданд ва як тӯб читро ҳам аз хонаи Одина оварданд ва ба ӯ рӯй андохтанд ки ҷанҷолро маҷонаи ҷо соф кунад. ноиби қозӣ бо неву нестони бисёре ба хотири имом ва калоншавандагон розӣ шуда фотиҳа хонд ва хати иброӣ навишта ҳарду тарафро ба гузаштан аз сари даъвояшон иқрор кунонид, то ҳафтаи дигар хатро аз қозӣ муҳр кунонида бо касе ки гӯсфандро ба худаш мерасонад дода фиристоданашро ваъда дод. сангин ҳам мувофиқи ваъдааш кафшро бо рӯймол дар бағал гирифта истода буд. вақте ки ноиб мехост ба асп савор шавад, бо баҳои доштани рикоб ва ёрмандӣ кардан бо савори ноиб наздик омада оҳиста онҳоро ба хурҷин андохт. ноиб қамчинро аз дасти сангин гирифта умрат дароз бод писарам гуфта ба роҳи худ рафт. ҷанҷол тамом шуд. лекин Одинаи бечораро чизе намонда буд ки тӯй кунад. маркабе ки аз Фарғона оварда буд ба сабаби куфти роҳ чунон лоғар шуда аз кор баромада буд ки дар кӯҳистон ӯро касе ба чизе намехарид. барои ноншиканон кардан роҳ банд буд, зеро
ба расми ноншиканон 3-4 нафар калоншавандагон зиёфат карда ва ба онҳо якдонагӣ рӯймолча додан дар кор буд. барои ин хароҷот ҳеҷ набошад 20 танга лозим буд ва ҳолон ки ӯ 1 танга ҳам надошт, ба пул мерафтагӣ чизаш ҳам намонда буд.